Дар видеои рӯза настроениятон соз мешавад. Қобилов Муҳаммадрасул ёфт шуд, алҳамдулилла, соғ саломат. Да ширкати Замзам Умрара ҳаматон медонен, мешиносен. Чанд боро дар шумо тавсия додагим. Охири моҳ, рӯзи 30-ум, 31-уми числа сафар дора ай Москва ва аз Ташкент. Кадом нафарое ки мехоҳем ба хонаи Аллоҳ ҳаҷи умра сафар кунен, дар иними рақамҳои телефон занг мезанен, ҳамроҳшон суҳбат мекунем. Ноҳияи Турсунзода қарор доштай. Ёд дошта бошед, агар инҷо оз ман сурати ҳамн видеои карагимо мебинам, ман гуфта будам, дар Тоҷикистон гум шудагай ку анамо одам. Ин одам муддати як моҳ зиёд буд беному нишон шуданша. Хонагиҳош дар тамоми отделову мақомотҳо супориданша, барои кофтукобиш кӯмак хостанд. Хулоса, ягон ҷо пайдош накарданд. Дар мо муроҷиат кардам, видео кардем, видео паҳн меша. И дар регар дар ки ҷое будай, вақте видеои моро мебина, ба дига тапар-тапар да медроб, занг мезана, мега: «Ман зиндаам, гав зане, видеоро интернет удалить кунанд». Ки ҳа ку видео дар интернет биромад, просмотри калон ки гирифт, гуфти ҳамн гапо ки вай дига удалить кардан душвор мешава, охи маҷбур меши, занг мезани хонат. Барои ҳамин, мардако, аз занотон ба ҷо нашавед, беҳному нишон нашавем, ки боз занотон дамо набояд видео пидеотон кунем дар интернет, шарманда шавем. Бо шӯхӣ мекунам, бародарои азиз. Хай, хулоса, алҳамдулилла, соғ саломат дай, соз будай, нағз будай, пайдо шуд. Барои кадом нафаре ҷои кор лозим бошад дар Россия, фарқ надорад дар кадом шаҳри Россия бошӣ, набошӣ, иними группаи Телеграм да медрои, ҳамарӯза 100-та эълони ҷои кор зиёд меброяд. Рӯзи корӣ форад, рӯзи корӣ кори постоянный форад, кори постоянный медроя. Ҳамо дурун занг мезанӣ, договор мекунӣ, ҳамроҳшон суҳбат мекунӣ, мерай, кор мекунӣ. Ссылкаи группаро дар комментария мемонам ва дар описании ҳамин видеоро мегузорам. Баъд, бародарое ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорем, фаромӯш накунем, дар корхонаи Исмоил Тоҷик, қурутобхонаи Исмоил Тоҷик аксия рафтиса, аксияи ош. Салом алайкум, дӯстон, бародарони азиз. Қарор дорем дар қурутобхонаи Исмоил Тоҷик. Чунон ки медонед, ҳар ҳафта дар қурутобхонаи мо як навъи хӯрок аксия мешавад ва ҳозир пеш биё аксия кардагем оша. Баъд яка Исмоил рафтан, пеш аз рафтанаш қурутоб буд, салат, як порс ош, як кулча. Нафарое ки мисол Кока-Кола мехӯранд, якта Кока-Колаи 05 дар дохилаш. Агар дуа чой мехӯрем, як чои кабуд, чои сиёҳ, чои исмоилӣ, чои лимончой, чӣ хеле ки маъқул шавад, дамаш мекунем. Ҳамаи ҳамин чизҳоро, бародаро, маслиҳат кардем, мондем аксия 300 рубл, ҳамагӣ бо нархи 300 рубл: ош, салат, кулча, бо ина об. Ва, бародарои азиз, дар иҷа дорем авиакасса суэсе дастёфтана беру. Авиакасса дорем, хайна болои авиакасса монда самбуса. Дар кадоме ки мебиёд, билет мегирад, я самбусаи дигар подарка хурда хурда меравад. Овои ватанӣ дорем дар иҷа, Арсикола, Кока-Кола, хай, ғайра анухе. Ва ҷои шиш дорем дар иҷа барои 45 нафар. Дар ҳамаи видео қариб аста ки мо гуфтем, ина бо гармӣ будоли сарфини шадагем, мешинем, меги дар дастчои румӣ шидагем, сарф накард. Хайнем хали, бародаро, адресҳоро оз давои болои экран меброям. Адреси корхонаи мо она метро Приморскира дида, мо як плакати созадага, одамо буромада навай метро ай метро Приморский хе, ами дари метро меброй, ягон сина мерем, хе рост мекунем, шишаи кавут қатияку инимин ва иними доми баланд, иними доми баланд, ама хе рост мебиёем, я 50 метр иним хе дари метро бурон, тарафи дасти рост я 50 метр мебиёем, ина ҷои мо, диден, ина кафе Ҳалол, қурутоби Исмоил. Кадом нафароятон ки метро хати мебинед, а кадом нафароятон ки такси хати омаданин, нигоҳ кун, аму Яндексда ам такси заказ кардан, дар Железноводский 68 мезане, навигатортонда рост ини миҷа мебиён, кафе Ҳалол, қурутоби Исмоил нависондага. Яним хеле барои аксия кадоме омаданин, ам мебиён ҷои ман, ҷои Исмоил, ини миҷа ам механӣ. Нигоҳ ки пармар яса харидмаркет шосата, қурутоби Исмоил ҳамаш поёнда.